Ва дӯстони азиз, албатта, хуб, хуб, бисёр ҳам, ба фикри ман, хеле хуб гузаштааст аз вақти мо. Зафар, Лабай. вот скажи мне, а слушаешь ли ты зарубежных рок-исполнителей? Ту киро дар назар дорӣ? Допустим, Рамштайн, Линкин Парк. Албатта, бисёр ҳам хуб, лекин ман аз он сарояндагони рок танҳо аз худи гӯш мекунам. Итак, Ва он ҷоизае, ки мо инҷо тақдим карданӣ ҳастем, ҷоизаи ягона дар эҷодиёти худ, яъне ки единственный в своем роде. Ва барои супоридани ин ҷоиза даъват менамоем директори мағозаи Эмбавудро. Марҳамат, дар агар ҳаминҷо бошанд, рӯи саҳна даъват карда мешаванд. Марҳамат, директори мағозаи Эмбавуд, марҳамат, рӯи саҳна шуморо даъват менамоем. Дастакҳои шумо. Ва дӯстони азиз, инҷо навбатро ба Пулотов Азизҷон, директори мағозаи Эмбавуд, медиҳем. Ва худи ҳозир ин дӯсти азизи мо, меҳмони олиқадр, мегӯянд, ки ҷоизаи единственный в своем роде ба кӣ супорида мешавад. Марҳамат. Единственный в своем роде, группа «Вазир». Раҳмат, ташаккур. Ҳаматона иди омад, омади баҳорки табрик, ба Фаррухҷон табрик. Фаррухҷонро табрик мекунем. Ҳамеша оянда пешравӣ рафта истад, санъат дар пеш бошад. Боз чӣ гӯм? Раҳмат. Муҳтарам мизоҷон ва харидорон, маҳсулотҳои гӯштии ширкати Азизӣ ғолиби озмуни маҳсулоти беҳтарини соли 2015 эътироф гардиданд, эътироф гардиданд. Мо шод аз он, ки шумо Азизиро интихоб мекунед. Мо бо шумо ҳастем ва барои шумо маҳсулотҳои аълосифатро пешкаш мекунем. Азизӣ, маҳсулоти беҳтарини соли 2015. Азизӣ, маззаи дӯстдоштаи оилаи шумо.